тамошобинони азиз, бозори Корвон даем ина даҳм дарвозаҳози дуи мошина меравем. Аксияи грандиозни рафтеста дар либосҳои Дубай, бижутерияҳои фасон. Ҳамқа хушрой борошон марамад даҳм дарвоза ки ворид гаштен ина бинен духтарако меша лесинца кати бирен мешава ки лифт кати. Хулоса дуи мошина рӯ ба рӯи лифт 25 мағоза. Бинена духтаро чӣ буракҳои хушрӯ доранд. Ҷудогона ҳамаша навор гирифта бо ма шумо да нишон метиҳем. Буракҳошона бинен, болопӯшҳои туркӣ доранд, материалҳои фасони Дубай доранд. Хулас ҳамаи чи ҳастай акция рафтестай арзон кардаган марамад ира пояфзолошона бинен, сумкаошона бинен чӣ хушрӯай ина минора акция кардаган арзон марамад то охири навора тамошо кунед. Акция рафтестай тамошобино нигоҳ кунен анами чаллаҳои дубайски чаллаҳои арабски бидай нигоҳ кунен ҳамаш бижутерияҳои арабски аяна миҷада медонен чанд сомонай чаллаҳошон ай 10 сомон сар мешавад то 30 сомона инами 80 сомона чаллаҳои фасон ҳамаш ку 30 сомон шудагай бовар мекунен бо ина майдош бошад 10 сомон ай 10 сомон хулас то 30 сомона ино ҳеҷ чӣ намешаванд ина касседа чаллаҳои фасони дубайски дар кораи арабски дар кораи метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд. Чӣ хеле гуфтум ин қиматиҳое ки 80 буданд ҳозир 30 сомон шудаган. Бозори Корвон даян ина нигоҳ кунен шкатулкачиҳо дастан чанд наму дора ранги тиллои сирхай. Бозори Корвон даян духтарако марҳамат касседа дар кораи биёен тарафи тиллобозор даҳм дарвоза дуи мошина ки ворид гаштен духтарако рӯ ба рӯи лифтан мағозаи рақами 25 ба осонӣ пайдошон мекунен ҳам бижутерияҳои фасон бисёр доран бовар кунен ира бинен чалаша бинен чӣ хушрӯай хулоса духтаракои азиз ино ҳеҷ намешаванд метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд хоҳен биёен аз наздик бинен тарако нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтум ҳамаи ҳамино бижутерияҳои дубайски оригиналан марҳамат ина дастмонаҳоша бинен чӣ хушрӯай ҳам дастмонаҳош ҳастай чанд намуд дора диден нархошон аз 10 сомон то 50 сомона аз 10 сомон то 50 сомонай оз дигар намудам ҳаст ина марамад нигоҳ кунен чӣ хушрӯай борошон медонен ҳамаша акция эълон кардаган бо нархҳои дастрас метавонен омада аз наздик дида харидорӣ кунен ино дубайски бижутериян ҳеҷӣ намешаванд ва дигар намуди комплектҳоям доранд ин стайлинои дигар ҳамаи ҳамино да ҳозир айни замон акция рафтестай успед кунен духтарако ҳамаи ҳамино боиянд бозори Корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза дуи мошина мирткани даян рӯ ба рӯи лифт мағозаи рақами 25 и комплектора бинен охи я намуд комплектҳо ҳастай ки дар дигар ҷо намеёбен мана акцияи калон рафтестай акцияи грандиозни рафтестай омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен духтарако агар омада натонен бинависен худшон шумода доставка мекунанд я бора гира бинен духтаро хушрӯи браслетошон чӣ хеле гуфтум ку ай 10 сомон сар мешава нархошон ира бирен инаи чаллаҳоям ай 10 сомон сар мешава то 30 сомона диден чаллаҳои фасони хушрӯра инами то 30 сомона кардагиян тарако бовар мекунен грандиозни акция рафтестай анами бижутерияҳои фасон да медонен аз 20 сомон комплект сар мешава то 100 сомона ира бинен чӣ хушрӯай то 100 сомона иҷада ҳам арабски доранд бижутерияҳои фасони Дубай ҳам баъд медони вайша доранд стайлиноёш сиёҳ намешаванд арабскиёшам ҳамахе ранги тилло марамад касседа дар кораи комплект ҳатман анами нуқтаи савдо биёен аз 20 сомон то 100 сомон шудагай анамхе комплектҳои фасон бозори Корвон тарафи тиллобозор даҳм дарвоза дуюм ошёна даян духтарако даҳм дарвоза ки ворид гаштен дуюм ошёна рӯ ба рӯи лифт мағозаи рақами 25 нигоҳ кунен чӣ фасонакан ҳозир оҳиста ман навор мегирам касседа ки маҳқулай скриншот кунен равон кунен агар ки хитон омада натонистен доставкатон кунанд ира бинен охе чӣ фасонай борошон баъд медонен чаллаҳои хушрӯ доранд браслетҳои фасон доранд хулас ҳамаи борошон тоза якум сортай нигоҳ кунен дасти аввалай и гӯшборакора бинен охи иёра бинен духтаро чӣ фасонакан мана иноша бинен хулас ҳамаи ҳами акция дафчидагай бо нархҳои дастрас омада харидорӣ кунен духтаракои азиз чӣ хеле гуфтум омада натонен ку бинависен шуна худшон шумода доставка мекунанд ҳар як комплектай иҷада ки бовар кунен аз тилло фарқият надора бо хушрӯ нигоҳ карден ино сиёҳ намешаванд чанд сол мебаранд
аксияи пойафзолои фасони туркӣ рафтесай духтарако успет кунен яна мутхушрӯй ира бинен борошона мир тканя даем духтаро дуюм мошёнада марамат тарафи тилобозор даҳум дарвоза рӯ ба рӯи лифт мағозаи рақами 25 даем ина мино аз 100 сомон сар мешава аксияш дагай аз 100 сомон сар меша турецки оригинал ҷа бу 200 сома дора 250 сома дора хулосанам хеле аз нархҳои аслишон чанқа арзон шудагай ина марамат қисми поён кадомаша мебинен 100 сомонӣ ина поён будагиёро бинен чӣ хушрӯ биёен духтарако омада натонен бинависен доставкатон мекунанд баъд инҷа да бо инахе сумкаҳои фасон доранд сумкаҳошона бинен чӣ хушрӯчаяй ягон ҷодаи хеле акция нестай духтаракҳои хушрӯ успет кунен ки тамом нашава ҳам сумкаҳои фасони дубай арзон кардиянд ҳам туркӣ ҳам дубай нигоҳ кунен кадомаша мегирен ку 120 сомон иҷада ҳатто сумкаҳое ҳастае ки 300 сомон бояд ҳозир бошад ҳамагӣ 120 сомон кардан марҳаматам хушрӯай интихобаш бовар кунен ин магазин ҳамаш борош випай нигоҳ кунен ҳама борои қиматиай ҳозир акция эълон кардагиянд дар тамоми борошон ҳам материалошон ҳам ина обувҳошон бижутерия баъд инчунин сумкаҳошон инами сумкаҳои фасон 120 сомон шудагия ки 300 сома сумка буданд духтаро успет кунен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор даҳум дарвоза дуюм ошёна рӯ ба рӯи лифт мағозаи рақами 25 ман рақамошонам мемонам барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен бархитои тоза регал ина духтаро каседа дар корай тамоми цветош ҳастай мир тканяра бороша хитон медонен духтаро дар корвонаи дуюмошёнада ҳамаи моло тозаянд ина марамат акция эълон кардагиянд 650 сомаша 500 сомон кадомеша мегирен 500 сомонӣ шудагай ҳам хабарои хушрӯ доранд марҳамат ман навор доштум боз ҳамина навори нав акцияи новинка биёен духтаро кадомеша гирен 500 сомон бозори корвон тарафи тилобозор даҳум дарвоза даянд даҳум дарвоза дуюм ошёна рӯ ба рӯи лифтанд мағозаи рақами 25 чӣ хеле дидестен иҷада ипекои оригинал доранд ана баъд медонен ина вишивкадоро доранд шифоно доранд хулос ҳамаш материалҳои дубайай ҳамаш хушрӯай ипекора бинен охи ва ин металликҳошона бинен духтаро ина борои оригинал дар кор бошатона ҳатман ина ипекои аднатонера диден чӣ хушрӯай дар кор бошатона бинависен доставкатон мекунанд ана акция мана акция рафтестай бовар кунен духтаракои хушрӯ ипекои оригинали 1300 сомона брендои эспира ва ламираж ҳамаш 1300 сомон буда ина ламиражора диден чӣ хушрӯанд 900 сомон шудагай анами нуқтаи савдода грандиозная акция рафтестай духтаро успет кунен ина ба наздикии идай инамхе ипекои хушрӯра бо нархи дастрас харидорӣ кунен моделошон бисёрай духтарако шумо нависен бо расмоша хичон мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен 900 сомон ина бинен хушрӯанд ипекое ки 1300 сомон буданд 900 сомоне бовар мекунен духтарако марамат ира бинен хушрӯи моделош иҷа тройкашам аст двойкашам аст кирташам аст хулас кадомеша мегирен турецки оригинал инамиҷа биёен духтаро 900 сомон иҷада материалҳоям арзон шудагиай ана баъд нигоҳ кунен духиёи фасони дубай доранд духиётон чанд сумияй духиёи дубай ай 50 сомон сар меша бовар мекунен духтаро марҳамат касе борои дубай гирифтани ай бо нархҳои дастрас анамиҷа биёен бозори корвон тарафи тилобозор даҳум дарвоза дуюм ошёна рӯ ба рӯи лифт 25 мағоза инчунин шарфҳои хушрӯ доранд шарфакошона бинен охе шарфҳоро чанд кардаем 120 дубайскияну турецкиян 120 сомон марамат ина бо ини хеле халатоям будае ё чанд пулан 1300 сома халат турецки оригинал 700 сомон шудагай касоне ки гирифтаган чун медонанд ки ин ё чӣ хел қиматанд лекин ҳозир дар ҷа аксияи супер рафтестай ҳама чи арзон шудагиай баъдана ин болопӯшако куртко безрукавко ина духтарако биёен ҳозир ки аксия рафтестай ҳамаша арзон кардагиянд биёен харидорӣ кунен омада наметонен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд иҷа сумкаҳои мактабиам будай ё чанд пулиян сумкаҳои мактабира 100 сомонӣ ҳамаш борои оригинал духтаро марамат